ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи беҳтарин нокаутиҷӣ қарор доред ва мо оиди мусоҳибаи Александр Шабли, оиди мухлисони тоҷик, оиди Нурулло Алиев ва оиди Лоиқ Раҷабов, ҳамчунин дар бораи машқу тамрини Нурулло дар UFC Gym видеоролик омода кардем. аз ҳамин хотир дар ягон ҷо ба ҳузур 6 лайка шатақат изанен, мо боша видеоролика сар мекунем. Нурулло Алиев дар толори варзиши UFC Gym Тоҷикистон машқу тамрин карда истодааст. Навор аз ҳолати машқу тамрини Нурулло Алиевро худатон тамошо кунед. дар турнири ACA 154 ки дар шаҳри Краснодар баргузор шуда буд, мо бо ҷанговари топи ташкилоти Bellator Александр Шабли вохӯрдем ва аз ӯ оиди набарди ояндаи ӯ, оиди муҳорибаи навбатии ӯ гуфтугӯ кардем. ҷанги навбатии ман моҳи сентябр-октябр баргузор мешавад. айни ҳол ҷуфти ман аниқ нагаштааст. Ҷим Маккей ва Питбул моҳи июн набард мекунанд ва баъд аз он 3-4 моҳ пас ман набард мекунам. ҳамчунин Александр Шабли дар мусоҳиба оиди мухлисони тоҷик, оиди Нурулло Алиев ва шинос будан бо Лоиқ Раҷабов фикрҳояшро баён кард. оиди мухлисони тоҷик чӣ мегӯед? мухлисони тоҷик беҳтаринанд. ман дар чандин турнирҳо будам ки дар он ҷо Нурулло Алиев ҷанг карда буд ва дидам ки чӣ гуна ӯро мухлисӣ мекунанд. ин хуб аст вақте ки ҷанговарони худатонро дастгирӣ мекунед. инчунин боз Лоиқ Раҷабов, мо бо ӯ шинос ҳастем. дидам ки чӣ гуна ӯро пешвоз гирифтанд дар Тоҷикистон ва мехоҳам бигӯям ки офарин, ин беҳтарин аст. каме маълумот оиди Шабли. Александр Шабли ҷанговари муҳорибаҳои омехта ва гӯштингир аз намуди варзиши самбо мебошад. дар ташкилотҳои ба монанди Fight Nice иштирок кардааст. айни ҳол дар ташкилоти Bellator дар вазни сабук баромад мекунад. рекорди касбиаш 23 мебошад. дӯстон, Шабли аз мухлисӣ ва дастгирӣ кардани мо тоҷикон дар ҳайрат афтодааст. ва ҳангоми суҳбат кардан мо ба ӯ ваъда додем ки дар зери ҳамин видео мо низ ӯро дастгирӣ мекунем ва суханҳои хуб менависем. аз ҳамин хотир худи ҳозир дар зери видео ҳатман Шабли ба пеш нависед. шахсан худи Александр комментарияҳоро мехонад. баҳри пешравӣ мо лайк гузоред ва обуна шуданро фаромӯш насозед. фурсати нокаутиҷӣ фаро расид. то видеоролики навбатӣ, хайр.